дар кадом моҳи фасли сол фавқулода кас эҳсос мекунад ки фасли дигар аст? ҳолати акси ҳол ҳамеша эҳтимол дорад, вале моҳе ки набзи якранг надорад бешубҳа моҳи феврал аст. чаро дугона ман шарҳ дода ҷои асосиашро гуфтанӣ шавам, мудом суханамро мебуред. ман аз гуфтори шумо ба завқ омада мехоҳам дар ҷараён бошам. дар табиат ҳамбастагӣ боиси шукуфоӣ ва рушди экосистемаҳо аст ва илова кардан мехостам ки оре, табиатро ҳар сонияаш ҳам якранг нест. бале, шояд дар назар намояд ки оромист. дар бораи табиат фикр кардан касро рӯҳбаланд месозад. салом бинандагони гиромӣ, дар барномаи флора ва фауна бо ҳам ҳастем. бунафша, чаро хомӯш ба ман менигаред? баръакс, интизорам чӣ гуфта мехостед? магар табиатро ин қадар таъриф карда баъд чашмаки ман чашмаки ту гуфта хаб карда шинед? мафтуна медонам ки шумо духтари шуху ҳозирҷавоб ҳастед. яъне гуфтанӣ ҳастед ки ман дигар эрод нагирам? баръакс, пас эҳтиромона хоҳишмандам ки давоми нақламро набуред. албатта. дар байни моҳҳои сол моҳе ки зимистони ҳақиқисту баъзан ногаҳон тобиши баҳорро дораду ҳатто дар баъзе ҳолатҳо тирамоҳу ҳатто тобистонро ба хотир меорад, моҳи феврал аст. дар моҳи феврал дӯстдорони табиат се санаро қайд мекунанд ё беҳтараш чорабинии гуногун доир мегардад ки марбут ба рӯзи байналмилалии мавзеъҳои обию ботлоқӣ ёдоварӣ аз муаллифи тарҳи илмии таҳаввулоти табиат Чарлз Дарвин мебошад. давомашро ман мегӯям. дар моҳи феврал ҳамчунин рӯзи байналмилалии хирси қутбӣ мебошад ки ин ҳайвон ҳамчун рамзи мутобиқшавӣ ё мубориза ба коҳиши таъсири иқлим дар сайёра эътироф гардидааст. бале, дар даҳсолаи охир иқлими қутби шимол ҳам дигар шуда истодааст. дугона дар моҳи феврал дар иқлими мо ҳам тағйироти назар аст ба вуҷуд меояд. як зимистону боз рӯзҳои баҳорнамо ба ҷилва меоянд. ин беҳуда нест. охир гузариш аз фасли сармо ба баҳор аст. олами флора ва фауна ба даври нави зиндагӣ мегузаранд. бале, ин ҳама тағйироти ҳолати табииро пеш аз ҳама паррандаҳо ҳис мекунанд. гуфтан мехостам ки олами флора ҳам чунин аст. ману шумо маслиҳат кардем ва шумо қавл ҳам додед ки беҳуда ба сухан шарик намешаваду ман ҳам дар навбати худ бар дари олами флораи шумо беҳуда ангушт намезанам. бале, мову шумо баҳс карда мешинему фақат дар ҳамин лаҳза тасаввур мекунед ки чӣ қадар паррандаҳо аз шимол ба нимкураи ҷанубӣ ва аз он ҷо ба қутби шимол паррандаҳо парвоз намуда вобаста ба фасли сол ҷои зисти худро дигар мекунанд. дар ҳақиқат ҳаёти паррандаҳо омӯзанда аст. дар қаламрави тоҷикистон алҳол 400 намуди парранда ба қайд гирифта шудааст ки 18 мавзеъи хоси орнитологӣ муайян шуданд ки дар онҳо шумора зиёди паррандагон хусусан дар фасли зимистон ҷамъ меоянд. тоҷикистон аз рӯи мавқеи ҷойгиршавии минтақаи муҳим барои ҷамъ омадани паррандагон маҳсуб меёбад, зеро дар фасли зимистон ҳангоми фарорасидани сармо дар қисмати сибири Федератсия Россия ва Қазоқистони Шимолӣ аксар намуди паррандагон ба Тоҷикистон мекӯчанд. асосан дар фасли баҳор ё паррандаҳо ба хониш яъне ки шурӯъ мекунанд. ин сабаби асосии он дар он мебошад ки фасли баҳор ин фасли зиндашавии табиат ва зиндашавии олами ҳайвонот низ мебошад. барои он ки дар ин фасл паррандаҳо ва тамоми ҳайвонот дар умум ба ҷуфтшавӣ шурӯъ мекунанд. барои идома додани насли худ ҷуфтшавиро оғоз мекунанд ва яке аз хусусиятҳои ҷолиби паррандаҳо дар он мебошад ки ҷинсҳои нарина барои ҷалб намудани ҷинсҳои модина хониш ва рақсҳои гуногунро истифода мебаранд. ва қариб ҳамаи паррандаҳо асосан тавассути садои худ, хусусан паррандаҳое ки паррандаҳои навохон мегӯянд, онҳо тавассути садои худ, тавассути хониши худ диққати ҷинси муқобилро ҷалб намуда яъне ба ҳам меоянд. ва дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон масалан аз пастӣ ба баландӣ сайр карда ин асосан тағйирот дар он аст ки дар пастиҳо ҳаво нисбатан гармтар аст. барои ҳамин ҷуфтшавӣ ё ин ки хониши паррандаҳо барвақттар нисбат ба баландиҳо сар мешавад. аз водии Вахш ба масалан Душанбе ва ҳатто то ба вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ин каме тағйир меёбад. инчунин масалан аввал агар гирем вай дар минтақаҳои пастии Тоҷикистон шурӯъ шуда баъд ҳамин хел ба масалан Душанбе, Ҳисор баъдтар яъне ки ин шурӯъ мешавад.
дар байни паррандагони тоҷикистон намудҳое ҳастанд ки ҳифзи онҳо аҳамияти ҷаҳонӣ дорад. як хусусияти хоси паррандагон аз он иборат аст ки онҳо сарҳади маъмуриро намепарастанд. дар байни паррандагони тоҷикистон беш аз 140 намуд паррандагоне ба қайд гирифта шуданд ки онҳо ба гурӯҳи кӯчанда дохил карда шуданд. онҳо аз қаламрави давлатҳои хеле зиёд кӯчиш мекунанд ва хусусияти транзитӣ доранд. баъзе паррандагоне ҳастанд ки дар ҳудуди тоҷикистон давоми чанд рӯз ба қайд гирифта мешаванд. онҳо ҳангоми кӯчиш кишвари моро аз қисмати ҷанубии осиё ба қисмати шимолӣ ба сифати макони истироҳати муваққат истифода мебаранд. дар ин ҷо онҳо захираи худро барқарор мекунанд ва парвози худро идома медиҳанд. бисёр паррандашиносон бар он ақиданд ки дар қитъаи осиё тоҷикистон дар чораҳаи муҳими кӯчиши паррандагон ҷойгир шудааст. тавассути ҷумҳурии тоҷикистон роҳҳои кӯчиши паррандагон мегузарад. аз рӯи ин нуқтаи назар дар мавсимҳои гуногуни сол паррандагони зиёд аз кишвари мо муҳоҷират мекунанд. ғайр аз паррандагони кӯчанда дар тоҷикистон паррандагоне ҳастанд ки онҳо муқимӣ мебошанд. шумораи ин паррандагон тақрибан аз 180 намуд зиёдтар аст. асосан баъзе паррандаҳо кӯчиши якбора мекунанд ва баъзе дигарашон бошад мақсад оҳиста оҳиста вобаста ба гарм шудани муҳит онҳо оҳиста оҳиста ба давлатҳои ҳамсарҳаде ки дар онҳо зиндагӣ мекунанд ба онҳо оҳиста оҳиста ба давлати мо ва дигар давлатҳое ки барои лонагузорӣ меоянд. асосан кӯчиши паррандаҳо ба кишвари мо аз моҳи феврал метавонем гӯем ки оғоз мегардад, зеро ки паррандаҳое ки барои зимистонгузаронӣ омада буданд онҳо парида мераванд ва паррандаҳое ки барои лонагузорӣ меоянд сар карда аз охири моҳи феврал омадан мегиранд. ин ба монанди достакҳо мақсад достакҳо онҳо аввалин шуда меоянд ё ин ки масалан намуди дигаре ки меояд ин лаклаки сиёҳ мебошад ва ин низ парида меояд ва инчунин як чизро ба назар бояд гирифт ки бо сабабҳои мақсад иқлим ё ин ки боду ҳаво баъзан вақт мешавад ки баҳор барвақттар меояд ва ин сабаб мегардад ки паррандаҳо барвақттар биёянд ё ин ки мақсад боридани барф ё ин ки дигар шароитҳо парида омадани онҳоро каме ба таъхир мегузорад. барои ҳамин ин метавонад каме фарқ кунад ва асосан омадани бисёр паррандаҳо рост меояд ба моҳҳои апрел ва май, зеро дарахтон аллакай барг доранд, гул доранд ва ин ба онҳо имконият медиҳад ки лонае ки месозанд он аз чашм ноаён бошад, то ки дигар паррандаҳои шикорӣ ё ин ки одамон ва чизҳое ки ба он таъсир мерасонанд ба он зарар расонида натавонанд. ҳамин тариқ паррандагон ҳангоми кӯчиш дар масири парвоз аз 8 то 10 ҳазор километр бол меафшонанд. паррандагон ду роҳи кӯчиш баҳорӣ ва тирамоҳӣ доранд. аз ҷумла паррандагон аз минтақаҳои гарми қораи африқо, осиёи ҷанубу шарқии ҳиндустон дар фасли баҳор ба мамлакати мо омада дар фасли тирамоҳ боз ба макони зисти худ бармегарданд. лаклаку мурғобиҳо аз сибир ва шарқи дур парвоз карда омада дар обанборҳои баҳри тоҷик, норак ва бешаи палангон зимистон мегузаронанд. парасту ки он аз омади фасли баҳор мужда медиҳад, аз қитъаи африқо ба тоҷикистон кӯчиш мекунад. он паррандаҳое ки ба мамлакати мо меоянд асосан паррандагони ҳашаротхӯр буда ҳангоми кӯчиш дар масири парвоз ҳазорҳо километр парвоз мекунанд. паррандаҳои хушхони мо асосан онҳо низ чӣ тавре қайд кардем дар фасли баҳор барои лонагузорӣ асосан ба кишвари мо падида меоянд ва маъмултарин парранда дар миёни мардум булбул чӣ тавре қайд карда мебошад. вай аз моҳҳои апрел сар карда ба кишвари мо меояд ва лонагузориро дар асосан дохили дарахтоне ки анбӯҳанд дар дохили онҳо лона мегузорад дар якон дара. ин яке аз дараҳо дар варзоб мебошад ки он ҷо яке аз мавқеъҳои беҳтарин барои паррандаҳои хушхон инчунин барои дигар намуди паррандаҳо мебошад. барое ки ин минтақаи ҳифзшуда мебошад ва дорои ҷангали анбӯҳ мебошад ки дар он ҷо ҳам дарахтон, ҳам буттаҳо, ҳам растаниҳо, яъне ки аз маводи ғизоӣ ва аз ҷиҳати минтақа барои сукунат барои булбул бениҳоят мувофиқ мебошад. инчунин таъсироти инсон низ дар он ҷо бениҳоят кам мебошад. бинобар ин онҳо
бештар чунин минтақаҳоро интихоб мекунанд ва дар ҳамин минтақаҳо лона гузошта чӯҷаҳои худро мебароранд. чун зимистони тоҷикистон гарму нарм аст, миқдори зиёди паррандагоне ки дар об шино мекунанд ба мисли лаклаку мурғобиҳо аз нимкураи шимолӣ Сибир, Шарқи Дур ва дигар минтақаҳое ки зимистони қаҳратун доранд барои зимистонгузаронӣ ба Тоҷикистон омада ин давраро барои худ макони сукунат интихоб менамоянд. ҳодисаҳои ғайричашмдошти табиӣ аз ҷумла сардӣ аз меъёр зиёд ба сукунати ҳама намуди паррандагон таъсир мерасонад. дар чунин шароит андешидани корҳои биотехникӣ аз ҷониби сохторҳои марбута сурат гирифта дар чунин обу ҳаво барои паррандаҳо аҳамияти муҳим дорад. асосан паррандаҳое ки ба Тоҷикистон барои зимистонгузаронӣ меоянд ин ба монанди уқоби думсафед арлан билахвост ном дорад ва бисёр намуди мурғоби шахлон ва баъзе намуд паррандаҳои масалан аз минтақаи хунуктари шимоли сайёра ба монанди зарян ка ном дорад як парранда ки то ҳудуди душанбе ҳатто парида меояд ва онро дар шаҳри Душанбе дар минтақаҳои асосие ки онро дидан мумкин аст ин боғи ботаникии шаҳри Душанбе, боғи Ғалаба мебошад ки дар ин минтақаҳо ин паррандаҳоро дидан мумкин аст ва омадани онҳо асосан дар фасли зимистон дар он мебошад ки сабабаш ки Тоҷикистон нисбат ба минтақае ки онҳо сукунат мекунанд гармтар мебошад. дар ҷумҳурии 43 намуди паррандагон ба китоби сурхи ҷумҳурии Тоҷикистон дохил карда шуданд ки аз қабили лаглаки сафед, шоҳин, лочин, бургут, мурғи тазар, мурғи ҳумо ва дуғдоғу намуди соҳибчанголону оилаи гунҷишко ва ҳуморо чун чилу капку мурғи сахо дар бар мегирад. чанд сол муқаддам фароштурук паррандаи сол интихоб гардида буд ки ҳамчун паррандаи ба одамон унс гирифта машҳур мебошаду ба гурӯҳи паррандагони суръати баланддошта маҳсуб мебошад. интихоб намудани фароштурук ҳамчун паррандаи сол бесабаб нест, зеро таи солҳои охир саршумори фароштурук дар маҳалҳои аҳолинишин тораф коҳиш меёбад ва танҳо муносибати хайрхоҳонаи инсон метавонад дар ҳифзу нигаҳдории ин парранда нақши муҳим дошта бошад. фароштурук паррандаи хурди тезпарвоз буда болҳои тез ва думи дарози қайчимонанд дорад. дарозии бадани ин парранда 14-19 сантиметр, паҳноии болҳояш то 30 сантиметрро ташкил дода аз 17 то 20 грамм вазн дорад. фароштурук паррандаи васеъ паҳншуда буда ба ҷуз аз Австралия ва Антарктида дар ҳама қитъаҳои дигари кураи замин вомехӯрад. ин парранда ба гурӯҳи паррандагони кӯчанда мансуб буда зимистонро дар Африқо, Осиёи ҷанубӣ ва Индонезия паси сар мекунад. фароштурук ба Тоҷикистон аввали моҳи март парида меояд. ин парранда ба муҳити зист мутобиқати зиёд дошта аз қадимулайём дар маҳалҳои аҳолинишин зери бом шифти биноҳои истиқоматӣ ва иншоти сохтмонӣ лона мегузорад. фароштурук бо номи парасту ва достак низ дар байни мардум маъмул аст. ин парранда аз омади баҳор мужда мерасонад ва дар байни мардум маҳбубияти зиёд дорад. вай дар ҳамшафати зишт бо инсон зиста аз ӯ хайрхоҳӣ меҷӯяд. аз қадимулайём дар байни мардум ақидае аст ки дар хонае ки фароштурук лона гузорад меҳру муҳаббат, самимият ва хушбахтӣ дар ин хонадон пойдор мегардад. лонаи фароштурук нимкурамонанд буда аз лундачаҳои лой дар девор ва шифти бино сохта мешавад. дохили лона бо хас, шохчаи растаниҳо, пар ва мӯй пӯшонида мешавад. аввалҳои моҳи апрел фароштурук 4-5 тухм мегузорад. чӯҷаҳо пас аз 12-13 шабонарӯз аз тухм мебароянд ва қариб 20 рӯз парвариш карда мешаванд. фароштурук паррандаи хеле фаъол ва серҳаракат буда дар як рӯз то 300 маротиб чӯҷаҳоро ғизо медиҳад. вақти зиёди худро фароштурукҳо дар парвоз гузаронида дар замин кам мешинанд ва тӯмаи худро ҳангоми парвоз дар ҳаво пайдо мекунанд. суръати парвози фароштурукҳо то 120 километр дар як соатро ташкил медиҳад. фароштурукҳо хосияти пешгӯӣ кардани вазъи обу ҳаворо доро мебошанд. мушоҳида карда шудааст ки агар фароштурук дар сатҳи замин паст парвоз кунад борон меборад ва агар дар ҳаво баланд парвоз кунад рӯз офтобӣ мешавад. фароштурук паррандаи фоидарасон буда асосан аз ҳашарот ғизо мегирад.
ман акнун донистам ки маҳз бе агар ягон рӯйрост гӯем харита ё хатсайри паррандагон масалан дар давоми як ҳафта то 5-6 ҳазор километр парвоз намуда дар ҳамон ҷои айниқи пешбинишудааш мешинад. боз намегӯед парвози шабона ва дар як рӯз 102 000 километр парвозу лекин бехато. як сабаби парвози бехато дар баландии муайян аз рӯи самти шамол муайян намудани самти парвоз ба маҳал ё мамлакати муайян шуда. ба ҳар сурат дугона ба раҳгум назадани паррандаҳо офарин гуфтан дар кор аст. ҳамин шабу рӯз села парвози паррандаҳоро мушоҳида кардан мумкин аст ки дар ҳақиқат қад-қади соҳилҳо дарёҳо бештар парвоз мекунанд. дар ҳамаи ҳолати табиату экосистемаҳо чӣ гармии хунукӣ ва чӣ обхезию яхбандиҳои глобалӣ паррандаҳо дар иқлим зистанро ёд гирифтанд ва ҳатто роҳҳоеро истифода бурда ки аз як қита ба як қитаи олам парвоз мекунанд. ман боре ҳам паррандаи танбалро надидаам. ҳамеша дар хонишу ҷасту хезанд. бале, мо фақат мушоҳидаи худро гуфтему дар илм вобаста ба сохти ирсӣ ва қобилияти интиқоли иттилои паррандаҳо акнун диққати ҷиддӣ дода истоданд ки дар бораи ин намояндаи олами фауна маълумоти бештар таҳия карда мешавад. бунавша, агар кас дар ҳаво парвози турнаю лаклаки махсусан сафедро бинад, чӣ қадар дил ба фараҳ меояд. бале, паррандаҳо бо ҳамон болзании дар ҳаво парвоз карданҳо як зебу зиннати табиатанд. вале паррандаи даранда ҳам кам нест. шумо маро тарсондан мехоҳед ки фикрам ба дигар ҷо равад? баръакс, баъзе паррандае дар табиати мамлакати мо умр ба сар мебарад ки ғизои хеле писандидааш устухони сахт аст. шумо дар бораи гули садбарги димишқӣ чӣ иттилоъ доред? ман дар бораи хосияту сохту рангаш хеле кам маълумот дораму, лекин истед дар бораи ин гул овозае баромада буд. овоза не, ҳақиқат ферменти беҳтарин барои истеҳсоли атри хушбӯйтарин аз садбарги димишқӣ имсол шурӯъ мешавад. беҳтараш каме муфассал нақл мекардед. манбаи асоси дилходоро ва системаи масуният растанӣ аст. популясияи растанӣ дар мамлакати мо бо шумули эндемикӣ ба гурӯҳу зергурӯҳ ва намуду нав ва оилаҳо тақсим мешаванд. омӯзиши он бошад аз чандин марҳилаҳо иборат аст. садбарги димишқиро маркази мо аллакай як 10 сол коркар карда истодааст ва онро аввалин шуда гӯем ки роҳбари аввалаи ҳамин марказ академик ёқубова моҳиба муҳсиновна оғоз кардагӣ буданд ва дар боғи эрам як плантатсияи худро ҳам хурдеро ҳам ташкил карданд ки баъд мо онро зиёд кардем, васеъ кардем ва боз дар станцияи кӯҳии Кондара низ плантатсияи ҳамин садбарги димишқиро мо ташкил намудем. ин яке аз растанӣ мебошад ки дар ҷаҳон он бисёр гӯем ки ҳам машҳур ҳаст, ҳам маъмул аст. чӣ дар истеҳсолоти атриёт ва чӣ дар саноати дорусозӣ онро васеъ истифода бурда мешавад ва инчунин гӯем ки дар соҳаи хӯрока ҳам ҳамчун нӯшокӣ васеъ истифода бурда мешавад. аз ин лиҳоз маркази мо иқдом гирифта буд ки плантатсияи ҳамин садбаргро ҳамин растаниро оҳиста оҳиста зиёд намуда равғани эфирӣ онро экстракташро ҷудо намуда дар асоси он нӯшобаҳоро тайёр канад. мо ҳамин ба ин чиз ҳам ноил шудем ва гӯем ки мо нӯшобаи онро бароварда тавонистем бо фонди президенти тадқиқотҳои бунёдӣ инчунин тавонистем таҷҳизоти на чандон калонеро, но таҷҳизоти навинро ворид намоем ва линияи истеҳсоли ҳамин гулоби ирамро баро монда тавонистем. гули садбарг дар ҷаҳон хеле машҳур асту иқлими мамлакати мо барои сабзиши мӯътадилаш басо мусоид мебошад. гулест ки ба ҳарорати хунукию гармӣ тобовар ва решаҳояш мустаҳкам мебошанд. қаблан дар соҳаи тибби халқӣ васеъ истифода мегардид. дар маркази инноватсионии биология ва тибби академияи миллии илмҳои тоҷикистон аз тариқи корҳои илмӣ ва таҷрибавӣ гули садбаргро махсус ҳамчун мавзӯи илмӣ мавриди омӯзиши васеъ қарор доданд. идомаи ҳамин тадқиқотҳо оиди ҳамин садбарги димишқӣ яке аз
самте ки мо ҳозир пеш гирифта ҳастем дар мавзеи Санглох, дар он ҷо ки мо пажӯҳишгоҳи институти астрофизикаи академияи миллӣ ҳаст, мо дар он ҷо дар гирду атрофи он онҷо ба мавзеи калони гулхор ҳаст, яъне ки хучи ватанӣ мебошад ва он яке аз гулхор ин яке аз растанӣ мебошад ки дар таркиби худ равғани эфирияш каме зиёдтар мебошад нисбати дигар намуди хучҳо. Ва мо 1-2 сол ҳаст ки 2024 ва 2023 мо дар ин мавзе бо мақсади таҳия намудани садбарги намуди нав ки дар ҳамин кӯҳи Санглох ки ноҳияи Данғара мебошад, мо дар он ҷо пайванди садбарги димишкиро ба ҳамин гулхор гузаронда истодаем ва мушоҳида карда истодаем чӣ гуна рафти ҳамон пайванд рафта истодааст ва хушбахтона гӯем ки ба натиҷаҳои мусбӣ ҳам ноил шудем ва як қисми пайвандҳои мо хуб инкишоф шуда ёфтааст. Ва тасаввур кунед ки агар ранги гулхор зарди баланд бошад, агар ранги садбарги димишкӣ сурх аст ва дар ҳолати агар гӯем аз нуқтаи назари эстетикӣ мавзее ки ҳамаш гули зард аст мубайнаш ба гули сурх пайдо мешавад, аллакай як зебогии дигар пайдо мешавад. Ин як. Ва дуюм, вақте ки аллакай байни ҳамдигар гардолуд мешавад, ин чиз эҳтимолан нави садбарг ҳам пайдо шуда метавонад ки ин ҳам натиҷаи хубе мешавад ва дар оянда мо метавонем онро санҷем чӣ гуна ҷамъшавии равғани эфирӣ дар ин нави нав чӣ гуна пайдо мешавад, яъне ки аллакай нави ватании нав мешавад. зиёдгардидани маҳсулоти садбарги димишқӣ ва гулхор бо номи нави гули садбарг албатта муждаи хуше барои дӯстдорони табиат хоҳад буд. алҳол бошад, таҷрибаҳо дар ин самт идома доранд, вале вақт ҳам мунтазир намешавад. бунавша, агар интихоб ба шумо мебуд, шумо атри садбарги димишқиро интихоб мекардед ё фаронсавии ҳақиқиро? ферментҳои асосии атри дуюми гуфтаат аз ҳамон садбарги димишқию растании геранд аст ва дар ин кор гулпарварони мо таҷрибаи хуб доранд. хайр, мебинем академияи миллии илмҳо дар истеҳсоли ҳамин номгӯи саноатӣ агар муваффақ шавад, хеле хушоянд хоҳад буд. шумо дар бораи нозикию доногӣ ва зиракии паррандаҳо хеле зиёд гуфтеду боз дар бораи як хусусияти аҷиби паррандаҳо гуфтан мехостед. бале бунавша, ман дар бораи оилаи паррандаҳои соҳибчанголе ба шумо нақл карданӣ будам ки аз ҳама ғизои хушлаззату ҳатто мулоим барояшон устухон мебошад. ҳатто бовар накарданист. аслан намуди гулу паррандаҳо ҳамчун намояндаи олами вуҳуш ва растанӣ нозуктарин узви табиат мебошанд, зеро хосияти гулҳоро медонем ки ба ғайр аз намуди бутагию хоса табиӣ дигар ба парваришу нигоҳубин дар ҳама фасл ниёз доранд. паррандаҳои нозук ҳам кам нестанд ва дар байни онҳо мурғи ҳумо бо як рафтори худ боиси ҳайрат мебошад. дар бораи маз ғизои писандидаи мурғи ҳумо будани устуғон баёнгари таҳаввулот вобаста ба мутобиқшавии ин намуди парранда дар сайёра дар давоми миллионҳо сол мебошад ки дар садсолаҳои баъдӣ тағйир наёфтааст, вале муҳим боз он аст ки ин аломату нишони ҳуҷайравӣ то ҳанӯз дигар нашудааст. паррандаҳо ифодаи эҳсоси табиат мебошанд ва дар шукуфоии экосистемаҳо саҳми муносибу нақши фаъол доранд. мурғи ҳумо ҳам дар баробари ҳамчун як санитари табиии фаъол будан боз вобаста ба шароити ҳаво парвозҳое анҷом медиҳад ки дигар паррандаҳо аз он ба худ як рамӯз мегиранд. мурғи ҳумо асосан ба қатори паррандагони даранда дохил мешавад. ястребини птицы мегӯянд, ястребообразный. баъд оилаи паррандагони лошахор дохил мешавад. бар ин оила бисёр паррандаҳои дигар дохил мешаванд, вале дар Тоҷикистон ҳамагӣ 5 намуди намояндаи ҳамин оила вомехӯранд. яке аз онҳо ҳамин мурғи ҳумо мебошад. мурғи ҳумо қариб ки дар ҳама минтақаҳои баландкӯҳи Тоҷикистон вомехӯрад. асосан паҳншавии он аз баландии аз 500 метр то дар баъзе қаторкӯҳҳо то 7600 метр 7800 метр ҳам вохӯрдааст. паҳншавии он асосан аз минтақаҳои марказии Чин оғоз шудад. қаторкӯҳҳои Ҳимолой, Тионшон,
тамоми ҳудуди тоҷикистон, баъзе аз минтақаҳои қирғизистон, шимоли афғонистон, баъзе аз минтақаҳои шарқии Эронро дар бар мегирад, ки дар ин минтақаҳо ин парранда муҳити сукунати доимӣ дорад. дар қитъаи Африқо бошад, парранда қариб ки аз байн рафтааст, дар баъзе аз минтақаҳо мондаасту халос. дар Аврупо низ чунин аст. дар баъзе аз минтақаҳо Балкан саршуморашро аз рам барқарор карда истодаанд, вале дар ҷараёни барқароршавӣ қарор дорад. асосан дар давлатҳои Аврупо, дар яке популятсияҳои устувори он фақат дар давлати Испониё мондаасту халос. мурғи ҳумо ҳамчун як рамзи тавоноии паррандаи серчанголу қавиирода шинохта шудааст. аслан байни оилаи уқобу каргаз ва лошахӯрҳо, ки боз шоҳину оилаи тезравҳоро дар бар мегирад, як фарқияти зиёд мушоҳида мегардад. паррандае ки ғизояш аз маводи сахттарин, яъне маҳз устухон иборат асту онро боз бо ҳавсала ва пазироии хоса ба қавле нӯши ҷон мекунад, боз як хосияти нодири узви ҳозимааш мебошад. чаро дар тӯли 100 000 солаҳо ин иштиёқ ва маҳз интихоб дигар нашуд ва наслҳои баъдии ин парранда ҳам чунин рафтор мекунанд. ҳамаи намуди лошахӯрҳо, ҳамин 5 намуде ки ман гуфтам дар Тоҷикистон вомехӯрдагиҳо, кумай белоголовый, бородач, стервятник, ин чёрный гриф, агар номи русияшон гирем 5 намуда. ҳамаи ин намуди лошахӯрҳо дар меъдаи худ кислотаҳое ки ба худ хосро доранд. аз сабаби он ки лошахӯрҳо ҳайвоноти санитарӣ мебошанд, дар организми онҳо моддаҳое ҳаст ки ҳамин баъзе заҳрҳоро безарар мегардонад. андозаи қисмҳои устухони дастӣ ё пои бузуг гӯсфанд аз буғумҳост агар ҷудо кунем чанд сантиметр мешавад, барои мисол 15-20 то 20 сантиметр мешавад, 30 сантиметр баъзан зиёд мешавад. ҳамеро метавонад ба пуррагӣ фурӯ барад. вале устухонаҳое ҳастанд ки андозаашон калон аст. устухонаҳое ки андозаашон калон аст, он вақте ки фурӯ бурда наметавонад, барои ин ки дар даҳонаш ҷой намегирад, онро бардошта ба замин ки партофт, шахбораҳо ба 2 қисм, ба 3 қисм, ба 4 қисм тақсим ки шуд, баъд алоҳида ҳамон чизро фурӯ мебарад. ба ҳуқуқ атвори паррандаҳо умуман олами вуҳушу наботот нигариста, кас агар донишҳои биологӣ ва зоологии хуб дошта бошад, на кам тарҷумаи ҳоли заминро дар 200 миллион соли охир пеши назар меорад ва ба назарияҳои илмии Чарлз Дарвин оид ба таҳолоти маҷмӯии табиат ва академико Вавилов Абдусаломов, ки олами биологии Тоҷикистонро дар ҷаҳон маъруф гардонидаанд, бори дигар рӯ меорад. популятсияе ки дар Тоҷикистон аст хеле хуб аст, аз сабаби он ки сатҳи чорводорӣ дар Тоҷикистон равнақ ёфтааст, чорводорӣ зиёд аст дар минтақаҳои кӯҳӣ ва хӯроки асосии ин парранда 90% вобаста аст ба устухон. бисёриҳо вақте ки ин паррандаро дар кӯҳҳо мебинанд, фикр мекунанд ки вай уқоб аст. асосан ин уқоб нест, ин лошахӯр аст, ин паррандаи лошахӯр аст. 90% хӯроке ки он истеъмол мекунад асосан устухон аст. қисми аз ҳама дӯстдоштаи ғизои аз ҳама дӯстдоштаи ин парранда ҳамон мағзи устухон аст. мағзи устухон аст ки вақте ки ҳайвони хонагӣ ё ҳайвони ваҳшӣ мемурад, агар гӯшти онро дигар намуди лошахӯрон хӯранд ё ин ки ҳайвоноти ваҳшӣ дигар истеъмол кунанд, аз вай ҳайвон устухонҳояш боқӣ мемонад. баъзи устухонаҳояшро дигар намуди ширхӯрони даранда низ истеъмол мекунанд, вале баъзи устухонҳои калон аз ин ҷусташ боқӣ мемонад ва маҳз мурғи ҳумо ҳамин намуд устухонҳои калонро мекобад. вақте ки ин намуд устухонҳоро ки ёфт, мебардорад ба баландиҳои то баъзан то 2000 метр, баъзан 500-700 метр, вай ин устухонҳоро мепартояд. вақте ки устухонро партофт, ба шахҳо, ба сангҳои калон ки бархӯрд устухон мешиканад ва ҳамон мағзи устухон мебарояд ва ҳамон мағзи устухонро мехӯрад. на танҳо мағзи устухон, балки устухонҳое ки бо кафида пара шуданд, онҳоро низ истеъмол мекунад. яъне 90% хӯроке ки он истеъмол мекунанд асосан устухон мебошад. ба ғайр аз устухон, парранда
مرغ هومو سنگپوشت‌ها رو نیز شکار میکند. بعضی نمود سنگپوشت‌ها رو نیز میبردارد، بعضا همین خیلی شکار کرده میخورد. اون باقی مونده 10%ش رو گویم اگر، ولی اساساً اون لاشخور میباشد. خیلی عجیب است و همون نظر بیولوگ و زوولوگی مشهور جهان چارلز داروین به یادم آمد. صرف نظر از تحولات ساخت و از ساده به مرکب خلق و اطوار همچون گنوم مستقل و روند شکل اساسی تغییر ناپذیر باقی میماند. در شرایط تغییر اقلیم و مسئله‌های زیادی بهادهی نسبت به طبیعت و آثار علمی او توجه زیاد می شود که گفته است در شرایط تبدیل و مبدل شوی با تاثیر حالت در طبیعت سه گروه موجودات برای ادامه حیات مبارزه میبرند. در ادامه با حیات خود در طبیعت نه با قوت‌ها بلکه آنهایی که با محیط خود را مطابق ساختند ادامه میدهند. در همینجا وقتی برای برنامه جدا شده به آخر میرسد. آرزومند هستیم که با پذیرایی از طبیعت زیبا زندگی خود را شکوه و سعادتمندی میبخشید. تا برنامه‌های دیگر خیر.